салом алейкум бародарои тоҷики ма, бародарое ки дворник кор мекунед, шербачо, агар битонед ягон кори соз ёфта ҳамин дворникиро бас кунед. ба худо қасам шербачо илтимос касе ки возможности дора ягон кори соз ёфта метавона партоен ҳамин дворникиро. ба худо қасам худо медоне ки калазарду ҳамин корора намекунанд. ҳамин дворникиро никогда дар жизншон ба кала намегиранд. фақат новостиёда пас мезананд. қирғиз, тоҷик, узбек, мигрант гуфта туда-суда чӣ ба як бор озарбойҷонро намегӯянд. барое ки хеле корои сиёда нестанд. барои илтимос бачаҳое ки дворник кор мекунанд дар худи полноси Москва, может дар Россия где-то чанд ҳазор боша. агар шумо бас кунед кора партоен, ба худо қасам ку нуждатса мекунанд, зора мекунанд, баъд ба қадр мерасанд. ҳозир бадбахтҳо фақат унижат када пас занестанд дар новостиҳо. аз барои Аллоҳ илтимос бародар, агар кадометон тонисем